ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахте ҷ. дӯстони азиз, дар имзо навор 13та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. заминҳо аз 10 000 сомон сар мешаванд, хонаҳо бошад аз 80 000 сомонӣ. дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира кунем. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешниҳод мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 10 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки дӯстон, агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имотон поделиться кунед, ссилкаша. хеле миннатдор мештем. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем, аз хонаҳои арзон ва заминҳо бохабар шавем. якм хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар ноҳияи Фархор қарор дорад, дар коммунизм участкаи Золи Зард. дӯстон, 8 сотиқ замин дорад, 4 дар хона кардагӣ тавре ки хонаҳо 6 ба чанд, 6 ба 3, 10 ба 3 дурушо калон-калони ҳастае ки верандам дорад, обсветшам ҳастае, ошхона, ҳаммом дар дарони хона ҳастае. пеши хона асфалтае, лаби роҳ дар қарор дорад, рӯи ҳавлӣ санг рехтагӣ барои истеашка кардан тайёра, гирди хона маҳкам. аловхона ва дегдорхонаи беруние ҳам дорад ки дарахтони мевадиҳанда як хела ҳастае. дӯстон, хона бо баъзе чизҳош фурӯхта мешавад, срочнае ва яктага яктонаҳа обам дорад. дар наздикиш мактаб, мағоза ва бозори шанбе бозор ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадом метавонед харидор бошед. рақамҳои россияшон ва рақамҳои тоҷикистоншон ҳаста, имо ватсап доранд, метавонед ки дигар маълумоти параша гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон қарор дорад, дар уялӣ. дӯстон, деҳаи Сабзазор 10 сотиқ заминае ки 6 дар хона кардагӣ ки хона детаж ҳастае. дарони хонаҳо 3 ба 5 ва калон-калона, якта калидор дорад, балкон ҳастае, обсвет дорад, ошхона, ҳаммом дар дарони хона ҳастае, гирди хона маҳкам, як кама санг, як кама дигар қум ва як кама дигар смес ҳастае. дӯстони азиз, ва хелага тахтаи нав ва шифр ҳам дорад, запас ки барои ягон стройка кардани далшитон. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, обсветиш бепрад меояд. дар пешхона даираи об рафтани канал ҳастае. рӯи ҳавлӣ шебен рехтагия, яъне ки фақат стяжка мекунед, дигар ҳамаш 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поини видео ватсап имо доранд, метавонед ки дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед хона фурӯшӣ, квартира, мошин ё ки замин чизе ки барои реклама доред, дар номерои ватсап имо рой кунед, мо реклама мекунем. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дорем ки дӯстон, дар ноҳияи Данғара қарор дорад, дар деҳаи Офтобрӯя 15 сотиқ замине ки гирдаш бо сетка маҳкамае. дар инҷа уже ҳамсоё зиндагӣ кардесанд, ҷош ҷои нағза мега соҳибшон, обсветшам ҳастае, ҳуҷҷатош 100% тайёрае. фурӯхта мешавад бо нархи 10 000 сомонӣ ки бо кадоме харидори аниқа. дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед, муомила кунед. дӯстони азиз, срочна барое ки сум дар кор рафтага ба ҳамин хотир мефурӯшанд. марҳамат, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештараша гирем. чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ дорем ки дӯстон, дар видеои удофина монда будем, афсӯс ки номероша хато мондаем, узри зиёд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. баъдони азиз, дар хушманзар, поёни Зариявосток. дӯстони азиз, Кончи обши 6 сотиқае ки 4 дар хона дорад, обсветш ҳастае, гирди хона маҳкама, дута подвал дорад, калидор, обшам бе ягон каму, дар пешаш дарё қариба, яъне ки канал ҳастае. гирди хонада дарахтони мевандия ва гулҳои зебо шинондагӣ ҳастае ки нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. дӯстон, ҳамин хонара савдо кардесия, не ки нарх навошон камтарак тоғри накунед. ягон одами харидори аниқ бошад, муомилаи соз мекунем. гуфтага ҳуҷҷатош 100%. хона барои зиндагӣ кардан тайёрае ки ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дорад, термикс ва кондитсионер ҳамаш 100%. рақамҳошон дар поини видео имо ватсап доранд, метавонед дигар маълумотша гирем. панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ дорем ки дӯстон, дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, домои Султони Кабир мешавад. як хонага квартира ҳастае, дар чорум ошона қарор дорад ки доми 6 этажа ҳастае, 30 квадрати метрае.
об свечам ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. Ремонтуш средняй дӯстон, яъне ки ремонтуш миёнае барои зиндаги кардан мешавад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин астае. Кардамтон агар харидор бошед, нархаш 170 000 сомоние ки бо савдо ҳам дорад. рақамҳошон дар поёни видео муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гиред дӯстон. лайкотон назанед, лайкотон дареғ надоред, чӣ хонае ки дар кора нависен, мо обязательно мемонем. шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ дорем ки дӯстон дар Норак қарор дорад, дар деҳаи Ҷалҷал. ҳамин хел маълумот пеши асфалт завод гуфтагианд. 6 сотиқ заминае ки гирдаш бо семинблок 4 тарафаш маҳкам кардагиае. дар инҷа об свечам ҳастае, ҳуҷҷатош 100% ки ҳамсоё зиндагӣ кардесанд. фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алишӣ дорад. ягон вариант дошта бошед бардорон ба мошинае, хонае, чизе ки дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат карда вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. марҳамат. агар шумо дӯстон хона, замин, квартира, мошин, магазин чизе ки барои реклама дошта бошед, дар WhatsApp имо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. то охириш тамошо кунед. Квартира, хона, замин ҳастай бо. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар ноҳияи Данғара қарор дорад, дар роҳи Ғиҷовак гуфтагиай. 8 сотиқ заминаи 4 дар хона дорад ки коробкаи хона, якта калидор ва ошхона ҳамомшам дар дурунош ҳастае. хона уже евромонтаж кардагӣ, яъне ки монтажш кардагӣ аст, фақат шкату дар трезаша мечаспонен. об свеч ҳам ҳастае дӯстони азиз, ошхона ва дигар проектҳошам ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 95 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. бо як ҳама дигар қум ва шабинам дорад дӯстони азиз. кадомитон агар дар кор бошед далши стройкатонро мекунед. рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед, маълумоти бештарша гиред. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар Вахш. дар Вахша дар кифи якумаш қарор дорад. 8 сотиқ заминае ки 7 дар хона дорад дӯстони азиз, ки хона ремонтшон нағзе, барои зиндагӣ кардан 100% тайёрае. об светшаса дарахтони бевадиҳанда дорад, оғил ва дегдонхона, ҳамин хел чизо ҳам ҳастае ки рӯи ҳавлишам стяжка кардагӣ ва навес барои мошин мондан ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидор бошад, хона беҳадди баъд калон гуфтагия, яъне ки 7 дар хона дорад, барои 2-3 оила мешавад. рақамҳошон дар поёни видео, кадомитон агар харидор бошед муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гиред. мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба ноҳум замини фурӯшӣ. ноҳум замини фурӯшӣ мо дӯстон дар Данғара қарор дорад, дар деҳаи Якатук. узри зиёд мехоҳем ки камтар суръатша качташа пастрӯӣ кардиян. 6 сотиқ заминае ки ду тарафаш маҳкамае гуфтагиай соҳибуш ва 4 дар хона фундамент рехтагиай қатъи калидоруш. аз роҳи калон гуфтагиай 20 метр дарун медарад, яъне ки роҳи калонда қариб астае. дар инҷа ҳам об уже овардест, яъне ки обшам ҳастае дӯстони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 25 000 сомонӣ дар 6 сотиқ замин. кадоми харидори аниқа гуфтагиай бо муомилаам дорад ва савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео, кадомитон агар дар кор бошад муроҷиат кунед, маълумотша гиред. даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар даруни Гипрасе, пеши мактаби калон гуфтагианд. дигар маълумотша мегирем дӯстон. як хонага квартира астае ки дар ноҳум ошона қарор дорад, ки доми 10 этажа астае. 40 квадрати метрае ки метавонед дукоматагам кунед агар хоҳед. об свеч ҳам астае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ремонтш беҳтарин дӯстон, ремонти замонавӣ кардагиае. доми навае, барое ки уже зиндагӣ кардесиам, нега ҳама ҷош зайнитае. фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид, садик, ҳамин хел чизо ҳастае. метавонед дар рақамҳошон муроҷиат кунед, савдо кунед, квартира харидед. бардони азиз, лайкотон амонед, лайкотон дареғ надоред, видеонавори моро подилса кунед. чӣ хонае ки дар кора нависем, мо агар ёфтем обязательно пешкаштон мекунем.
ва бошад наворат давом медиҳем. 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстон дар ноҳияи Ҷалолиддини Румии Балхӣ қарор дорад, яъне ки тарафи Калхозобод меравед, агар донед тарафи Қурғанда дохил мешавад. 25 сотиқ замине ки 18 хона дорад. Об светаш ҳастай. Ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ҳастай. Оғил, декдонхона, гирдихона маҳкам, яъне ки дар районаш қарор дорад, яъне ки дар марказ райони марказида қарор дорад. ҳамин хона чойлоби ангурам дарахтони мевадиҳанда хонааш барои зиндагӣ кардан мешавад, ки ремонтшам миёнае. фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ, ки бо савдо мешавад. Кадоме ки харидори аниқ бошад, хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд. Кадометон агар дар кор бошад, марҳамат, дигар маълумотро дӯстон метавонед гиред. 12 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Шоҳмансур, яъне ки 200 метр аз роҳи Калон болотар, яъне ки тарафи Каратогинс ки дӯстони азиз домои навай, яъне ки як хонага квартира дар 5-ум ошёна қарор дорад, ки 42 квадрати метрай. Об светаш ҳастай. Ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави ҳастай. Хона ремонт дорад, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай. дигар маълумоти пурраша дӯстон бо телефон мефаҳмонем гуфтагай. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо савдо ҳам дорад, яъне ки муомилаи хуб мешавад. рақамошон дар поёни видео. Агар кадометон харидор бошед ё кагом вариант доред, метавонем пешниҳод кунем, дигар маълумоти пурраша гирем. 13 хонаи фурӯшӣ. 13 хонаи фурӯшӣ дорем, ки дӯстон хонаи заминӣ ҳастай. Дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ҳазрати Мавлоно. баъдон аниқтар маълумотшо мегирем. 7 сотиқ замине ки 14 хона дорад. хона ремонташ миёнае. об светаш ҳастай. ҷош ҷои нағза гуфтагай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғил, ҳамин хел чизо дорад. гирди хона бо семинблок маҳкамае, ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ. хона нашуд арзон, ягон чи гуфтагӣ нестад, не ки варианти алишӣ дорад. ягон мошини майда боша гуфтагай алиш мекунем. мошини арзонаи қимате, яъне ки тоғриш мекунед дар ҳамин нахбардорон, ё ки арзонамро болиш пул метен. рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гиред. дӯстон, агар шумо ҳам дошта бошед хонаи фурӯшӣ, дар WhatsApp роӣ кунед. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.